Ассалому алайкум, хайрият. Ҳамин рӯзам расид ки китоби 16 сомон буд бепула кардем. Любой нафаре ки 18 сола болое метавона ай Play Market скачатиш кунад. Аввал мефаҳмонам ки ана мехе меша вақте ки да болош меҷихен рӯзҳои наздик дастрас мешава, ҳар як тема як рӯз ду рӯз байни ҳамин рӯзҳо даҳоӣ меша. Бо ҳақорат накунен, ҳар гапо нагӯен. Ана рафтем нишон медиҳем ки чӣ хел скачат кардан дар кор. Инстаграм ма медироем, подписаться наошем, подписаться мешем, баъд да ҳамиҷа мебинем ссилка мондагиай Bitly anti-manipulation ҳамиҷа меҷиқем. Пайдо меша ҳамиҷа, агар битонем мехоҳем бихоҳем деҷара, баъд мегирем скачат намудан кнопкада меҷиқем, Play Market да медироя. Установка мекунем ҳамин чиза. Поён меоем барои отзив мондан, камтар поён меоем, ҳамиҷада ҷои отзив пайдо меша. По-братски агар бихоҳем 5 звездочка меоем, ягон таъриф мекунем, тамом. Баъд китоб скачат шид, открит да меҷиқем. Ҳамиҷа войти с помощью Google мекунем, ягон аккаунтмона интихоб мекунем. Ина марамат пайдо шид. Мисол якум ҳуй шидагия метавонем хондан, назар мекунем, дигарош ҳуй рӯзҳои наздик байни 1-2 рӯз мешавад. Бародар, агар бихоҳӣ ки дигар китобомонам ҳамин хел шававу бисёриҳо битонанд скачат карда, ҳатман 5 звездочка монда отзив тамон да ҳамон Play Market. Беҳад моро дастгирӣ мекунад, беҳад пешравии мо да саҳми зур мегузорӣ худа. Саломат бошӣ, ба пеш фақат.